дар шаҳри турсунзода кормандони соҳаи тандурустӣ иди касбии хешро бо тантана таҷлил намуданд. роҳбарати беморхонаи марказӣ ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ба муносибати иди касбиашон табрик гуфта таъкид доштанд ки хизматҳои арзанда ва заҳмати шабонарӯзии ворисони сино дар ҳифзи саломатии аҳолӣ беандоза аст, зеро беҳтарин неъмат саломатӣ мебошад ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо ки масъулияти бузург аст ба дӯши кормандони соҳа вогузор гаштааст. дар айни ҳол дар соҳаи тандурустии шаҳри турсунзода наздики 2700 нафар кормандони соҳибихтисос фаъолият доранд ки миёни онҳо 7 нафар номзади илмҳои тиб ва 1 нафар доктори илми тиб мебошанд. ба хотири қадрдонӣ аз хизматҳои шоёнашон ба кормандони пешқадам, табибони ҷавон ва собиққадорони соҳаи тандурустӣ аз ҷониби маъмурияти беморхонаи марказӣ ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. қайд гардид ки амалисозии барномаҳои давлатӣ, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои мақомоти иҷроии маҳаллӣ оид ба таҷдиди сохтори беморхонаҳо аз ҷумла тартиби нави идоракунӣ, маблағгузорӣ, мувофиқгардонӣ ба талаботҳои наву муосир ва воридоти таҷҳизотҳои замонавӣ ба пешравии соҳат мусоидат намудааст. Пешравии соҳаи тандурустии шаҳр саҳми собиқадорони меҳнат ба монанди Крило, Саймат